екатерина андреевна 72 сол дошта дар шӯъбаи фарҳанги ноҳияи бобоҷон ғафуров 27 сол боз ба ҳайси муҳосиб кор мекунад. екатерина гуфт дар оила 4 фарзанд ҳастанд ва волидонаш дар масъалаи пайравӣ ба ин ё он дин, интихоби касб ва ҳамсар ба фарзандон озодӣ додаанд. маҳз ҳамин озодӣ сабаб шуд ки ӯ ба зодаи тоҷикистон ки шаҳрванди ӯзбекистон аст оила барпо кунад. ҳамсараш мухторалӣ алиматов 80 сол дошта давлати пирӣ меронад, вале нахост ҳаёти худро қисса кунад. А макашка и кайношка на русском языке вообще не понимают. Хусуру хуштоманам забони русиро тамоман намефаҳмиданд. ҳамкорони ман дар коргоҳ бо забони ӯзбекӣ муносибат мекарданд. Ман ба онҳо гуфтам ки аз ин ба баъд пурра бо забони ӯзбекӣ гап мезанем. Онҳо ҳайрон шуда гуфтанд: «И Катя буча, ба шумо чӣ шуд?» Ман гуфтам: «Хоҳиш, ман бояд забони ӯзбекиро омӯзам». хуштоманам ягон бор барои надонистани забон бо ман ҷанг намекард. Вақте ман келин шуда рафтам, шавҳарам аҳли оиларо шинонида фаҳмонд ки ба ҳамсарам танҳо ман ҳаққи гап задан дорам, дигар кас ҳуқуқи гап заданро надорад. Зиндагии мо алоҳида буд ва аҳлона буд. екатерина гуфт дар оилаи мо озодии динӣ ҳукмфармо аст. 3 фарзандамро замони оиладор кардан гуфтам ки интихоби ҳамсар дар дасти худи шумост. Ман ба дин, миллат ва нажоди ӯ дахл намекунам. писарам ҳам арӯси рус гирифт. 2 духтарам ба оилаҳои тоҷик келин шуданд. ҳоло 7 набира дорам ва ба онҳо ҳам мегӯям ки дар интихоби ҳамсар на ба динаш, балки ба дилаш нигоҳ кунед. муҳим нест ки атрофиён ба интихоби шумо чӣ мегӯянд. муҳим оилаи солим бунёд карда тавонистан аст. ман масеҳӣ будам ва шавҳарам аз аҳли ислом. фарқи дини мо калон аст, вале ягон бор барои динам рӯи дигар кардан шавҳарам ё хонаводаи ӯ дахолат накарданд. бо гузашти 19 сол дар рафти ҳамзистӣ худам урфу анъана ва дини шавҳарамро қабул кардам. У меня муж никогда мне не говорил: одевай штаны или чё. шавҳарам ягон вақт ба ман намегуфт куртаи тоҷикӣ пӯш, румол банд. ҷое ки ман зиндагӣ мекардам, ҳамсояҳо ҳама мусалмон буданд. онҳо ҳам ба ман кордор намешуданд ки чӣ мепӯшам. ба ман куртаи тоҷикӣ писанд аст, худро роҳат ҳис мекунам. ман ҳеҷ вақт кӯшиш намекунам ки либоси аврупоӣ ба бар кунам. Мне даже понравится национальное платье. Свободно. Человек себе свободно чувствует, правильно? Я не стараюсь быть европейкой. қосими бимоҳрӯ ҷӯрабоизода мудири шӯъбаи фарҳанги ноҳияи бобоҷон ғафуров буда 10 сол боз ба ҳайси роҳбар кор мекунад. вай ба фаъолияти ҳамкораш екатерина андреевна баҳои баланд дода гуфт: екатерина пири кор дар шӯъба ҳастанд. бо вуҷуди кӯҳансолӣ ва русзабонӣ тамоми расму русуми моро эҳтиром карда дар маъракаҳои муҳими ҷашнӣ ва дигар анъанаҳо ташаббускорӣ нишон медиҳанд. бо тоҷику ӯзбекон кӯшиш мекунанд бо забонҳои тоҷикӣ ва ҳам ӯзбекӣ сухан кунанд, то онҳо мушкилӣ накашанд. мо ҳамкорон бисёр вақт аз он кас маслиҳату машваратҳо мегирем, чунки дар ҳақиқат таърихи зиндаи ҳамин бахши фарҳанг ҳастанд. яъне бо бисёр нафарон ҳам дар ҳамин самти кору фаъолият намудаанд ва ҳам дар масъалаи оиладорӣ, рӯзғор ва дигар масъалаҳо маслиҳатҳои муфиди худро додаанд. бо оилашон низ мо бисёр якҷоя шинос ҳастем. яъне як оилаи бисёр солим доранд, оилаи интернационалист ҳастанд ва бо вуҷуди оне ки аз миллати дигар ҳастанд, лекин расму русму одатҳои тоҷиконаи моро бисёр ҳурмат мекунанд. екатерина гуфт волидонаш зодаи шаҳри Саратови Федератсияи Русия ва пайрави дини христианӣ буда солҳои ҷанг ба шаҳраки адрасмони шаҳри Гулистони вилояти Суғд омадаанд. екатерина дар синни 22 солагӣ ба Мухторалӣ Алиматов оила барпо кардааст. гуфт замони оиладорӣ барояш нафаҳмидани забони оилаи шавҳар ва надонистани анъанаҳои хонаводаи ӯ мушкил буд. таи 50 соли ҳамзистӣ ҳамаи мушкилотро паси сар кард.
қаҳрамони мо то синни 41 солагӣ пайрави дини христианӣ буда озодии динияш аз ҷониби шавҳар ё давлат ягон бор халалдор нашудааст.